бахшида ба эълон шудани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо иқдоми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар шаҳри Турсунзода озмуни ҳунарҳои мардумӣ эълон гардидааст. чорабинии навбатӣ дар шаҳраки пахтаоботи шаҳри Турсунзода доир гардид. дар ин ҳамоиш аз ҳамаи деҳаҳои ҷамоати шаҳраки пахтаобод ҳунармандон иштирок намуда маҳсули корҳои заргарон ба маърази тамошо гузошта шуда буд. маснуотҳои заргарӣ аз ороишоти гуногун иборат буда дар қатори мардон имрӯз занону духтарон ҳам ба ин шуғл машғул ҳастанд. ҳамаи мардуми ҷамоати деҳоти пахтаобод иштирок намуданд ва дар ин ҷо ҳунарҳои мардумӣ пешкаши тамошобинони имрӯза мардум гардид ки мо гуфтанӣ ҳастем ки дар оянда барои рушди устувори об барои ҳаёт ва тараққӣ додани ҳунарҳои миллӣ ва бахшида ба сисолагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон хуб ҳиссагузорӣ мекунем. дар ин ҳамоиш хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ тобеи шаҳраки пахтаоботи шаҳри Турсунзода низ иштирок намуда наврасон ҳунари худро намоиш доданд. бояд гуфт ки дар минтақа ҳунарҳои мардумӣ чӯбташӣ, чакандӯзӣ ва гулдӯзӣ анъанавӣ мебошанд. аз насл ба насл то имрӯз идома дорад. ҳамоиши ҳунарҳои мардумӣ новобаста ба сину сол занони ҳунармандро ҷамъ овардааст. дар оянда боз ҳам мо дар назар ва дар нақша гирифтаем ки дар байни ҷамоати деҳот бо аҳолӣ ба маҳаллаҳои алоҳида бо кӯчаҳо ҳамин иқдомро пеш гирифта байни аҳолӣ бо ин корро мо давом медиҳем. ҳаракат мекунем ки ҷамъоматҳои боз ҳам пурмазмунтар пешкаши мардум намоем ва дар оянда ҳиссагузорӣ намоем. аъзои ҳакамонро мутахассисони варзида, собиқадорон, нафарони рӯзгордида ва дорои қобилияти баланди касбӣ дошта интихоб гардида ба иштирокчиёни озмун аз рӯи меъёрҳои муқаррар гардида баҳогузорӣ менамоянд. озмун дар дигар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳри Турсунзода идома дорад.